Салом алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Дӯстои азизи ман, чанд қамона будем кори бори атоми касӣ будем. Духтарако одамое ки нав мехоҳед пайваст шавед ширкати атомида, рақамо дар рӯи экранай. Оиди кор дар ватсап бинависем, мефаҳмонем. Кор хела осонай, хариди зиёд намекунем, доходи беҳад нағз мегирем. даже ҳозир шогирдои ма ҳамин рӯз роӣ карданд. ма дар як ҳафта 10,000 кор кардам, шогирд 13,000 кор карда. бовар мекунем чӣ хел ширкати хубе ки и худи шумо вобаста. ӯ фарқ надорад ки наставки шумо боло боша, значит зиёдтар мегиранд. Не, ба ҳамин хотир духтарако фурсат ай даст натие. ойликои калон, расходи кам дар ширкати атомӣ шуморо интизора ва маҳсулоти беҳтарина доставкаи Тоҷикистон бепул қатъи шумо метавонед дастрас кунед. бо як бор дига мегӯям, ватсапда бинависе, ҳама шуморо мо интизор. салом алейкум, дӯстони азиз. влоги чанд рӯз мо чӣ кор кардем. И намедонам уже чандум рӯз буд баъди истиқлолият. короче навбати ман дачка барӣ буд. ман акам да зубная паста, хеле чизоро вай нағз мебинам. акае ки да тюрмаҳай. баъд дӯстои азиз ман гуфтам чӣ ба ман зубная паста ай офисам нагирифтам шам хеле майдача ай атоми ай гирифтам шаем ҷа қанд карамела ва ё бисёртар биёр меган. ба фикрам барое ки бисёр мебара барои ҳамин хотир. хулоса ин мини дачка буд, барое ки акаи ман сода буд, бояд уже дига ҷо мегузаронданд ша хеле барои фаҳмидан ки ҳамун акошка ҳаста ё не гуфта инам қамайдачаида гирифтем ва чӣ кардам бурдум шам намиашан харид кардам тарафи хонаёчам тирма онҷа бурдум хай хулоса дачкаоша супурдам. рӯзои дигаш чӣ гап. достони азиз, ман бояд кор мерафтам чизо бабинед, чизо шалохон не ки ҷиҳану мега ки иҷа биё хосият ош мехрем бамерем, мега оши бепул. ман гуфтам як бепул намучава дафт ман харидам хай мехрем. гуфтам не ки соат 10 инай красавицаро бине. дӯстои азиз, ман пакет мамонум ба биём, гуфтам амрам гуфт не биё. инам ка одамон дар берун истодаган олҷа камера мекунанд ҳамара как нада оли ҳеч ка нестай. баъд одамон оли фақат официальный чаша инай ҷаш да саянка дай тариб дай. хай мо мерем суба мерем. дӯстон мо обратно пакет ма бурдум, монум обратно омадесем. ма ҷан ма гуфтам мерем ака ош хирида ягонҷо баҳзур инҷа хуртобхона атлас. мега не ҳамуҷа мерем. гуфтам хай мерем рӯз боша мегзарем мерем. одам дар берун истода соат 11 чандай начи доли аввал видео питио мекунанд ба одамо медроянд. дӯстои азиз, ё ҳоли ам хеле очират дай очират неш даад дорад. не харозро бинем. ана арбузная ёлка. ана дӯстои азиз, иҷа барои тамошо буда ина бине меҳмонҳо омада буданд. ҳамин байрақи беларусия ба назарам байрақи беларусия. хулоса баъди меҳмонҳо ба иҷа уже барои одамо кушода мешавад. хай на самом деле одамои мо хеле ҳам доранд талпа малпа лучше ки ба ҳазур меҳмонҳо тамошо мекунанд. баъд навбати шаҳрвандо. ана дӯстои азиз, ак мо мерем ош харид дига ҷо. дӯстони азиз, ба баҳонаи праздникҳо инҷо хушрӯ шуд. иҷо хушрӯ шуданд. свеча зур кардана зард пардам хабезе. баъд дӯстои азиз, ягон такси нестае намҷа то иҷора пиёда омадем. далер мега инҷа ош ҳастай мега. гуфтам ош дастма ош саховатский. ака мо просто гуфтем намехрем гуфтесе. далер биё мерем. ай шути ман угашай гуан хай мара медоне не гуфта наметонам угашай. хулоса дӯстои азиз, ин знак барои чӣ бошад айҷа? ин знак барои чӣ бошад айҷа? чӣ инвалид чӣ кор кунам? хулоса ҷану мега ки кая мерем. гуфтам майли мерем. наози яка омадем қараболо.
не ки мо ҳардумо ҳамақа кормон бисёра гаштаистем аҷа коромон накунем. Дӯстони азиз, все-таки мо омадем кая корейская кухня. Ма гуфтам биё яка корейсиёра бихӯрем ёд гирем как-никак. Ма Корея рафтанем ку ба сари электромобил. Дӯстони азиз, худохоҳ соли дига электромобилам мегирем ай Корея. Худохоҳ. Дӯстони азиз, нам хеле салатико. Ҳамақа тез будай ки мада инами кимчи махбулай. Кимчи? Дӯстони азиз, ина бинем ма чӣ гирифтам. Короче, ёш тупай. Руш капуст дора, гӯшт дора, сир дора. Ай амраи ман овуши қатиқа гӯшт. Тамошобинон дар набудани ма қаламфурро амаха истодиян. Дига нашидиян, ҳеҷ кам нахӯрда, ҳеҷ кам наомадай, набурдаи. Чида дар кори қаламфур. Хулоса, дӯстони азиз, нигоҳ кунем. Уже охирон гуло шукуфта пажмурда шудестиям. Тирамо уже эҳсос карда шудестай, барои ки уже ҳаво хунук шудестай, саҳариё хунук. Хулоса, гудако как всегда мактаб рафтестиям. Ана уже видеора ма монтаж кардестиям, ай ҳар ҷои қай. Агана и видеои 15-мои 16 даже 10 сентябр буд. Иёни ҳозиш ҳамин рӯзай 25 сентябр. Видеои набудагима ҳамаша якта влог оли кардан мегирам, мепартомтон. Нашуд реклама. Духтарои ки реклама хардагиян. Ма 12 рӯз видео накарда будам. Ба хотире ки мо бормон омад бисёр проблемаҳои бор тақсимкунӣ хай туда-суда. Ана нав видео кардестам, яъне ки 12 рӯз қафо ғалтидаги рекламаиш мо духтарако. Барои ки 12 рӯз видео нашидай, одамо ки 12 рӯз пеш бояд видеошона рекламаҳошон мебуромад, 12 рӯз қафо мебурояд. Ва реклама ҳозир намегирем, чӣ хеле ки медонем, ма ҳозир то охири октябра реклама дорум. Рекламаҳои Фариза, рекламаҳои Маҳбубай, ки ҳаваё бояд ма тамом кунам, ба ҷони ҳамамо халос меша ай реклама. А так, дӯстони азиз, инам хеле навигариё, гапчап. Худо хоҳа ҳар рӯз видео мебурояд сари вақт, барои ки уже ма борума тақсим кардам, кором нақс шидестай духтарако. Ҳаматонда хай мегӯм то видеои оянда. Комментариёда чӣ савол дода буде, куҷо рафтӣ, Москва рафтӣ? Не, ман Москва нарафтам. Бести аввал 500 000 шав ба Москва бурам. Иқак дига монда ки ман 500 000 кор кунам. Баъд Москва мирам. Инстаграма фаъол кардам. Инстаграмда кам видео мекардам. Ман хеле короче оз Инстаграм хосиято бинависен мебуроя. Метонем подписаться кунем. Ана уҷеда ҳар рӯза бори фурӯшӣ монад дар бораи продуксия ҳамаи чи хулоса видео карда партофтистам.